салому алейкум дӯстони азиз. дар қадми хона дар кораи замини дар фурӯшӣ бародарам видеоша мемунам. пра ҳастай хонау дари тайёр 1,500,000 мега ё 600 мега. холоса баъд ем сихани ман ҳастай. хоҳиш мекунам ба хотири худо видеора паҳн кунед. бародарое ки нуждатса доранд, баъзе бачаҳо мегӯянд дар ки дар кора ҳастем, бародаро мехарам. ай Москва дур нестай будрои ҳамин бародара ба хотири худо мо кардагем дар ҳамин рамазон то хонаша фурӯшад чи мушкиле дорад кӯмак шавад. бачаҳое ки хона дар коранд зимин ҳама шод какадагӣ видеоша ба диққат тамошо кунед. худо нигаҳдор. ассалому алайкум бародарон. мо инамиҷада я участкаи фурӯшӣ дорем. 6 сотиқ замин, барш 15, дарозиш 40. адреси иҷа Раменский район, коттеджный поселок, Лисицыны Лужки. Ориентир тестар ёфтам ба Раменский район, деревня Бисерево. Хоб, якум сар мекунем ями раҳ деревня Бисерево гуфтум, саршавии участка деревня Бисерево. ай участка то асфалта 500 метр. хоб, ай участка наваризанка қати то мкада 55 километр. хоб, дуюм раҳ ай участка Егорский шоссе қати то мкада 43 километр. хоб, учетчик гузарондагӣ тайёр, документош қати. хоб, кабел гузарондагӣ ду кас як сталбо мондем мубайн ба кабелаш то анаму хонара мераса домика. хоб, бо дорем иҷада 11 кольцо неиҷада. саршавии участка ба 9 подкаркасный дом, бетонный свай мондагием. ай свай то роҳа 8 метр мондагием. хоб, далши мерем хонара снимат мекунем. хоб, ина хонамон. хона немиш буд шидагӣ, ай болош уже USB задагием. хоб, бо ина иҷада USB дорем под палаткой 51 дона. даруни девори хона ба ҳамаш ба мераса. ина домик. медуроем хона. хоб, даруни хона пол, потолок утеплит шудагӣ. ина хонамон. хона 9/6, дута спальни рашод гирифтагӣ. дута спальни мобайн коридор ба охираш ба санузел, ҳамом, туалет. ин иҷа кухня бо иҷа рашод гирифтагием. иҷа я 3-4 та стойкара гирифта мешавад. гирифта кухня вход аиҷа мешавад.
Инеҷа уже как бы зал. Хоб, утепление барои девол ҳамҷа ҳастай то где-то то нимша мерасад. Хоб, тоштан ҳамҷа пакето самарис памарис ҳамаш ҳамиҷа мемонад. Даже ҳанами три верам мемонад ҳамиҷа. Документи участка ба номи хидмо ҳамаш 100% тайёр. Каседа маъқулай оформит карда метем. Нашуд, если давом додан ба нашуд усто проблема боша, ман худам устоюм. Усуншо муомила мекунем. Дальше кадам ба каседа маъқулай биёин бинен.